ассалому алайкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Libos TV. имрӯз мо дар бозори Корвон қарор дорем. ҳафтум дарвоза магазинои калони қадагӣ аст. вақте медароен тарафи дасти рост мерен то ахира як 7-8 магазине ки ман вора шуморо ба навор гирифтагиам. ҳама ҳамин магазинои калонанд. бузургда ҳами 3-4 магазин барбобаранд. марҳамат бирен аямҷа харидорӣ кинен. пагоҳ рӯзи ҷумъа ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам ки бирасонен. рӯзои ҷумъа бозор кор намекунад. барои ҳамин коронавирус бозор кор намекунад. марҳамат рӯзи ҷумъа наравен. фақат дигар рӯзҳо ба ғайри рӯзи ҷумъа шумо бозор бирен харидорӣ кунед. ин авор барои шумо лайк монед. пешаи тамошо кардан касе ки дар канал мемонад марҳамат подписатсия кунад. ина навори мо барои шумо. навори имрӯзаи мо барои плашҳо сар мешавад. плашҳои женский нархаш 400 сомон. нархи дона ай 48 58 дорад. истеҳсоли Ӯзбекистон оригинал 400 сомон дона. расветка 5 та расветка дора. курткош аҷоибот хушруванд. иёра хай мо навор гирифтагӣ бидем. иёра гап намезанем. чӣ ба ки нархи иёра медонед шумо. анаёш ай 42 то 50 ра дора. нархаш 350 сомон. ё то 50 дора. нархшон 350 сомон фарқ мекунад. анаи размераш камтар ки калонанд. ина марҳамат шумо ай дарунашам уй мекунем бибинед шумо дарунашо чӣ хел зуранд. качествои ҳами Ӯзбекистон ҳамиш нисбати дигарош беҳад баландтар фирмени. ина марҳамат хутон бибинен касе ки дастафка дар кор боша гап мезанад. 400 сомон нархи донаш то размери 58 доранд. пака ҳайҷа оптовияй тез тамом шиданаш мумкин. барои амо шумо чӣ инаи кожинко то размери 52 нархаш 350 сомон. дурунаш ҳамаш пашм дорад. мех доранд. то 52 размера дора. ай 48 то 52 доранд. анамҷа курткаи джинс инаё 500 сомон. пашмдор савремени мех доранд. истеҳсоли хитоян. ё истеҳсоли хитоян. инаиш капшон дора. нархаш 300 сомон то 52 размер доранд. айё нами савинка омадагиай. ина ҳама ҷойша шумо бубинед. инаи дирозтарай и 500 сомон. инаиш 450 сомон. анаиш 300 сомон. майдатарай капшондораш 300 сомон. беҳад ҷинсовкаи зури фасонанд. на касе ки харидорай марҳамат биёяд на магазини калон. 5 та барбобарай. ман рақамша надод. фурӯшанда рақами магазинша надод. барои чӣ номаълум. марҳамат шумо биен харидорӣ кунед. анҷа мо дар бораи шумо барои материали новинкаи бозор маълумот медиҳем. ира 3D меган материала. номаш чёрный принца. ранги чёрный принца. неки номаш дигар. ай чёрный принца зуртар. 3D глошам оригинал хеле биромадагиянд. ина вақте ки шумо мебинед уже фарқиятшам ай пеш мефаҳмед. ира моделош бисёрай. ҳами глош ба дараҷаи бисёрай. барои ҳами ба чизи новинка барои ҳама сиёмка кам ки шумо бибинед. инам ё ҳозир мо дадам ё гули ки новинка. ин истеҳсоли корея. чӣ хеле ки фурӯшанда гап мезанад. мега ки истеҳсоли каридия. ина марҳамат шумо биёед харидорӣ кунед. и дар бозори Корвон нулевой дарвоза диюм риад медроен. ҳами сеюм дуконай. ин дуконҳо рақам надоранд ки рақам шама гап занам. нулевой дарвоза вақте ки дур омаден тарафи дасти чап мегарден.
Дим Рияд мепурсен, ами сеим дукона, и ами сразу метовам ё. Марҳамат гулои 3D бо арзон мекунад. Шумо ки вақте ки рафтем бо ба фикрам 20 сомон 30 сомон арзон мекунад. марҳамат касе ки дар канал обуна нест обуна шава. касе ки чизе мехоҳад барои худаш фаҳмидан, барои сиёмка кардан дар комментария бинависад. ман комментарияи шуморо мехонам, ба ҳамаи комментарияи шумо иншоалло ҷавоб менависам. боқӣ сарбаланд бошед тамошобинон ва ҳаводорони канали мо.